салому алейкум бародарҷоно, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк ва подписатсия фаромӯш накунтон. Олучаҳои бентон, олучаҳои дашт. зардолҳои муҷои рангдор аст. Зардолҳои бинед. зардолҳои бинед. уже саркил зар шудааст. ягон ҳафта дига ба худохоҳ мепазад. як-ду ҳафта дига ба пешпаса кош. инҷа насос лабои канал. оба бентон, обои канал деммало. имрӯз оби савхоз будааст. ҳаво никин ба дараҷаш гарм. тоҷикистон. инҷа донитон, агар инҷа он кӯпри ки сеюм ки рост бурейга каналон бурейку ҳамунҷа чилгазӣ я канал болоҳо ободшудаги ҷоҳо. инҷа көпрук ганҷанг рафтига айку ҳаминҷа главный рах. инҷа канал. хомпаз мезем гуфтку ҳаво ҳамиқа ба дараҷаш гарм ки уже дарахтҳо рангдор оварагӣ мепазонад. дарахтҳоя зардолҳоя